кардаи факултети сохтмон ва меъмории донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ Ашраф Абдуллоев аз зумраи он ороишгар ва меъмороне ба шумор меравад, ки бо вуҷуди ҷавон буданаш аллакай чандин марҳилаи касбии соҳаи интихоб кардаашро гузаштааст. ӯ дар пешаи худ талоши ба вуҷуд овардани навовариҳоро дорад. сабку услуб ва тарҳҳои ӯро мутахассисон дар самти ороишӣ ва меъморӣ ҷадид баҳодиҳӣ мекунанд. дар вақти мактабхониам ба бисёр ба расмкашӣ мисол истеъдод доштам. Илҳоме ки дар дил меомад, масалан мисол ба замони рӯзгами творчество, мисол дил ба бисёр амин дошта буд. аз ҳамин сабаб соли 2008 баъд амин чизе ки дар дил амин дохил шудааст, баъд ба донишгоҳи техникии тоҷикистон дохил шудам, ҳамчун ба ихтисоси меъмор ва дизайн. дар он ҷо 6 сол таҳсил карда, дипломам гирифта соли 2014 хатм карда, то ҳол ҳамчун ороишгари меъморӣ ба фаъолият оғоз кардам. Ашраф Абдуллоев яке аз донишҷӯёни беҳтарини кафедраи мо буд, ки хатмкунандаи донишгоҳи мо мебошад. ҳамун даврое ки он кас донишҷӯ буданду меомаданд, мо ҳамчун донишҷӯи болаёқатманд он касро қадр мекардем, барое ки ҳама вақт дар дарсҳо иштирок мекарданд. саволу ҷавобашон нисбати дизайн, нисбати меъморӣ беҳад бисёр буд. Ашраф Абдуллоев дар эҷодаш ороишоти рангоранги зебоеро барои бинандагон эҳдо месозад. ба назари ӯ ороиш ва меъморӣ низ зебоиро талаб мекунаду мутахассис бояд дар офаридааш ҳаёти зебоиву тахайюлоти сабзро пешниҳод намояд. барои такмил додани хаёлоташ Ашраф ба хориҷи кишвар сафар карду маҳорати худро сайқал дод. вақте ки дипломо ҳимоя кардем, пас он ба мо даъватнома омад аз Дубай, ки ба мо ҳамхел кадр лозим аст. аз ин масъала он баъд аз ҳимоя пас аз 1 ҳафта бошад, ман ба Дубай парвоз кардам. дар он ҷо дар корхонаи Алирима ҳидекор кор мекардем. дар он ҷо ҳамчун бо ихтисоси худ, ҳамчун ороишгар ва меъмор, мисол агар бо забони рӯз бошад дизайнер интерьеров, кор кардам. дар он ҷо қариби баробари 1 сол боз ман кор кардам. шартномаи кори ба анҷом расид. пас аз он ман ба Москав парвоз кардам. ба Москав бошад, дар он ҷо қариби ним сол бошад. дар он ҷо ҳаминтавр бо ихтисоси дизайнери интерьеров ҳамчун дар Москав кор кардем. пас аз он баъд ба Душанбе баргаштем. дар Дубай бисёр ман ороиши ҳуҷраҳои хонаи ҷои истиқомат, банкҳо, баъд офису дигару дигарҳо мисол ороиш медодем дар Дубай. дар Москав бошад агар ҳамчун ороишгари ҷои ҷамъиятӣ мекардем. ҳамчун роҳбари кори дипломияш будам. вақте ки мо ҳамкорӣ доштем бо Ашраф Абдуллоев, ман ҳайрон мешудам, барое ки ҳама хел донишҷӯе буд, ки ҳама вақт саволу ҷавоб мекард, ҳама вақт омада мисол шишта бо мо ҳамкорӣ мекард. оиди кори дипломияш ки бо номи маркази соҳибкорӣ буд, як кори аҷоиби лоиҳаи меъморӣ кор карда биромадем. ин ороишгар ва меъмори ҷавон агарчи ба хориҷи кишвар сафар кардаву ҷаҳони тахайюлот ва маҳорати касбиашро сайқал дод, аммо ороиш ва унсурҳои меъмории дорои хусусияти миллӣ ва шарқӣ, махсусан тоҷикиро фаромӯш накардааст. меъмор агар фарҳанги пурғановати худро фаромӯш кунаду дар эҷодаш аз он истифода набарад, ӯ мутахассиси ҳирфаӣ буда наметавонад, меандешад Ашраф Абдуллоев. ҳар як давлат намуди ороиши худашро дорад, аммо онҳо метавонанд мисол бо як узвҳои дигарам мисол раванд. мисол гирем дар назар ки Тоҷикистони худамон барои мо ороиши шарқӣ ба мо бисёртар тааллуқ дорад, аммо мо равиямо тарафи Аврупо даст мезанем, тарафи дигару дигар равиҳо самт мезанем, ки барои чи? Барои ки ҳар як намуди ороишӣ бо ба дили худ мисол ҳақи турӣ мебиёд. мисол ки намуди ороишо чанд хел мешаванд: хай-тек, модерн, фюжн, поп арт, классика, неоклассика, дигару дигар. ин паҳн шудааст, аз тамоми дунё вобастагӣ дорад, аммо инҳо байни якдигар ҳамкорӣ ки доранд, барои ҳамин мисол дар ҳар як давлат, мисол ба Арабистон ге, мисол ман дар Дубай, дар он ҷо намуди шарқӣ бисёр ба пеш омадагӣ аст, албатта, аммо онҳо мехоҳанд ки мегӯянд ки мисол шумо мисол ҳамватани Тоҷикистон, шумо чӣ хел мехоҳед ки мисол намуди худашон ба он пешниҳод кард. албатта мо мегирем мисол кундал, гаҷкорӣ, дигару дигар, ҳамаша мисол барои пешниҳод мекунем, ба онҳо маъқул аст, барое ки онҳо ҳамин чиза дидагӣ нестанд. мо ҳамчун ихтисосчӣ мисол ватани худамон дар он ҷо пешниҳод мекунем, ба онҳо маъқул аст. вақте ки мо мисол дар Душанбе мебиёем, мо истифодаи намуди зоҳирии шарқия мегирем, ки дар Душанбе ин намуди дизайн ороиш нест.
ороиш ва меъморӣ дар баробари таваҷҷӯҳ ба махсусиятҳои миллӣ бояд замонавӣ бошад. Аз ҳамин хотир ба ин нукта мароқи бештар зоҳир менамояду дар пеша интихоб кардааш ҳамеша ҷӯянда аст. ҳамин ҷӯяндагист ки ин мутахассиси ҷавон миёни дигар меъморону ороишгарони кишвар аллакай соҳибкасби шинохта аст. дар хотирам аст ки кори дипломии худашро бо баҳои аъло ҳимоя кардагӣ буд. ҳозир ин кас ҳамчун мутахассиси дизайни дохили бино шуда кор мекунанд. ин як ифтихори мисол Тоҷикистон, ин як ифтихори донишгоҳи техникии Тоҷикистон, махсусан кафедраи меъморӣ ва дизайн мебошад. Ман як намуди ороиша ба пеш буроварда истодам. Ин номаш ардеко ном дорад. ардеко ин ду намуди ороиша ба дигар ҷамъ мекунад. Ин неоклассика ва хай-тек. ин ҷамъият мекунад. Ин вақте ки мисол намуди фаршу ва деволу ва ё байни ҳамдигар ҳархела ҳаргуна мебошад. Мисол дарҳои неоклассически, мисол деволи хай-тек, мисол авропои байни ҳамдигар зиддияте ки пайдо мекунад, ин як стили нав пешниҳод мекунад, номаш ардеко мешавад. ҳамина ман ба мардум пешниҳод кардани ҳастам ки барое ки нагӯянд ки хонаи ман намуди зоҳирии авропоӣ дорад ё ки намуди зоҳирии шарқӣ дорад. Нагӯяд ҳамин гӯяд ки баъзои ман ба мисол русиям гап занем ки универсален дом. ин бисёр халқи мо бисёр маъқул. Мисол мо зиёда аз 12-13 ҳуҷраҳое ки мо тамом кардем бо ҳамин стил ба худи фармоишгар беҳад маъқул аст. намоишгоҳе ки шумораи зиёди ороишгарон ва меъморонро ба ҳам овард, бо ташаббуси Ашраф Абдуллоев доир гарида буд. бо ин амалаш ӯ хост тамоми мутахассисони соҳаро ҷамъ орад, то онҳо табодули таҷриба намоянд. дар намоишгоҳ ҳам Ашраф ва ҳам ҳампешагонаш дастоварди худ ва дар умум унсурҳои меъморию ороишии кишварро мавриди муаррифӣ қарор доданд. хоҳиши ман ҳамин буд ки ҳамаи ҳамун ороишгарони хонаи ҳуҷраҳои ҳамая ба як ҷамъ карда ба мардум пешниҳод кунам ки ҳамаи ҳамин мутахассисон мо дорем. мо халқи тоҷик метавонанд рӯбарӯ шаванд нисбати ин мутахассис, суханҳои якдигарро ба якдигар гап зананд, ҳамкорӣ кунанд дар оянда. халқи мо донанд ки мутахассиси ороишгар метавонад хонаи шуморо беҳад хушрӯ кунад. ин намоиш барои чӣ буд ки ҳамаи халқи мо бинанд ки дар кадом сатҳ мо пешрафтем. ҳар як корхонае ки мисол ҳамкории мо корҳои худашон пешниҳод карданд, халқи тоҷик онҳоро диданд, тамошо карданд. баъд нақш шуд мардум якдигарро шинохтанд, шинос шуданд, бо масъалаи истеҳсолӣ шинос шуданд. ҳамчун чашмашон як кушода шуд. дар нақша аст ки соли оянда намоиши байни давлатҳо кунанд, ки мисол аз давлати аз ҳамсояҳо даъват кунем Москав, Қирғизистон, Қазоқистон, Литва, аз Дубай одам мебиёрем, аз Узбекистон, ин давлатҳои ҳамсоя ҷамъ биёрем, то ки онҳо корҳои худашонро нишон диҳанд, боз ҳам мардуми ҷавон чашмаш бисёртар кушода шаваду пеш равад. мо қадр мекунем, мо ифтихор мекунем ки мисол дар Тоҷикистони мо чунин донишҷӯёни болоиқомат омада дохил мешаванд. ҳамкорӣ кардан аз нигоҳи ман ҳамчун муаллими калони кафедраи меъморӣ ва дизайн ҳамин аст ки бо чунин донишҷӯён мисол кор бурдан ин як ифтихори ҳам мо ҳам миллат мебошад. дар баробари меъмории хубу ороиши зебо Ашраф Абдуллоев ба маҳсулоти истифодашаванда таваҷҷӯҳ мекунад. аз нигоҳи ӯ ороиши хубу меъмории босифат аз маҳсулоти истифодашавандаи сохтмонӣ вобастагии зиёде дорад ва онро метавон аз маҳсулоти ватанӣ низ дастрас кард. ҳар як маҳсулот стандарти худаш дорад. вобастагӣ надорад ки аз давлати хориҷа ва оварда истодад ё ки истеҳсолоти давлати худамо. Стандарт ин мебошад баробари якдигар. ҳамчун стандарт истифода ки бурдед, мисол ки гӯем мана корхонаи Кналв, мисол гипсокартон ҳаст ки дар давлати худ, стандарт ҳамун стандарт мебошад, фарқияти онро надорад ки ин дар хориҷа истеҳсол шудааст, аммо дар давлати худамо. маҳсулот ҳамун маҳсулот мешавад. ва инчунин маҳсулоти худамо агар ки истеҳсол карда истанд беҳад бақувват. ҳаракати бисёр мекунем ки маҳсулот аз давлати худамо харем. барое ки мо медонем, мо медонем цехошон мерем, мо заводошон мерем, мо мебинем чӣ хел истеҳсол карда истанд, мо мебинем бо даст мисол ҳамна месанҷем, пас аз он истифода мебарем. дар ин ҷиҳат беҳтар мешавад кори мо. вақте ки мисол аз хориҷа мо маҳсулот меем, мо намедонем мисол чӣ хел истеҳсол шудааст ва ашёи хомаш аз чие гирифта шудааст, мо ин хабардор надорем. вақте ки дар худамон бошад, мо ҳамаша мебинем, истифода мебарем, имо хато намехӯрем масалан.
коршиносони соҳа бар он назаранд ки имрӯзҳо на ҳамаи хатмкунандагони бахши ороишӣ меъморӣ ва сохтмонӣ вобаста ба ихтисоси худ фаъолият мекунанд, аммо Ашраф Абдуллоев бошад ба ин назар розӣ нест. дар вақти омӯзиш, дар вақти хониш мехонанд дар як аудитория, дар як синфхона гӯям на кам аз 20-30 нафар дар вақти мо таҳсил мекарданд. Аммо пас аз хатм ҳар кас илҳоми худашро дорад, ҳар кас хоҳиши худро дорад, нисбати интихоби худашро дорад. Пас аз хатм ин маънои онро надорад ки ин ҳамин донишгоҳ тамом кард, то охири умраша бояд ба ҳамин ихтисос бояд кор кунад. Мисол хатм кард, чизе ки дар дилаш наздик аст, метавонад мисол ҳамчун графический дизайнер мегӯн, ҳамчун дизайнер шавад, метавонад ҳамчун рассом шавад, метавонад ба дигару дигар соҳаҳо ҷалб кунад. Меъморӣ ва дизайн ин як соҳае ҳаст ки соҳаи умумӣ. Пас аз хатм мутахассис метавонад ба ҳар равияе ки мехоҳад равон кунад. Барое ки меъмор дар вақти хониш ҳамаи ихтисосҳоро аз худ мегузаронад. Меомӯзад аз конструксияи железобетон сар карда мисол то дигару дигар ихтисосоту рассомию даст мезанад. Пас аз он ҳамаи роҳҳо кушодагӣ, ҳама дарҳо кушодагӣ ки ба кадом самт меравад, аллакай ба интихоби худи ҳамон мутахассис мешавад. сол то сол иншооти навозамонавӣ дар кишвар қомат афрохта истодааст ки бештари онҳо бо меъморию ороиши махсусе бунёд ёфтаанд. Ашраф Абдуллоев бошад талош дорад то нақши худро дар зебогии иншооти сохташаванда гузорад. Агар дар гузашта ширкатҳои сохтмонӣ ва сокинони кишвар ба ороиши хонаҳо таваҷҷӯҳи начандон зиёде равона мекарданд, ҳоло бошад мардум ба симои зоҳирии иморатҳои месохтаашон бештар шудааст. Ин вазъ бошад мутахассисонро водор бар он мекунад ки тахайюлоти рангинеро дар кори худ истифода намоянд. Дар пеши чашм аллакай пешравӣ рафта истодааст, барое ки бинед чанд қадар биноҳо сохта шуда истодаанд, намудҳои зоҳирияшон ҳамон тавр ҳаст ки ба фикри ман ки як 10 сол пас Душанбе метавонем ҳатто нашиносем. Барои чӣ? Чунки биноҳо сохта шудаанд, роҳҳо яхшо карда истодаанд. Мо ҳаракат карда истодем ки баробари онҳо ҳамчун намуди зоҳирии на танҳо беруна, аммо дарунӣ ҳам, даруни намуди зоҳирияш ҳам ба фармоишгар, ба халқи тоҷик пешниҳод кунем ки худашро бо ҳаловат худаш истифода барад. Пешравӣ беҳад нағз, беҳад хуб. Ба фикри ман ки аз ҳамон вақте ки мо ба донишгоҳ таҳсил кардем, мо ҳамин меъмории халқи тоҷика мо аз пеш гузарондем. Бо мо шинос карданд, чӣ биноҳое ки дар Душанбе буданд, онҳо ба мо шинос карданд. То ҳамин рӯз бошад, агар ман мисол фархаташро дисодем, фархаташ беҳад бисёр. Он биноҳое ки мо шинос кардан, мисол бо даст ҳисоб кардан мумкин буд, ҳозир бошад, агар аллакай ҳисоб намекунем. Соҳиби истиқлолият ба мо, ба ҳамаи ҷавонҳо ҳама чиза муҳайё карда дода истодааст. Барои пешрафти ҷавонон, барои мутахассисон ҳама роҳҳо кушода шудааст. Фақат ки як ҳаракат дар кор тамом аз мардум. Ҳамин ҳаракат ки кард, аллакай ҳама даро шуда бинед. Мисол масъалаи техника, масъалаи намоишҳо, маркетингу, дизайнерию, намоиши маҳсулотҳо, ҳамаш ҳар рӯз авҷ ёфтааст. Мардуми ҷавонон метавонанд аллакай ҳамаша ба даст гиранд. ороишу меъмории ҷадид бо омезиши унсурҳои миллию замонавӣ, зебоӣ бахшидан ба биноҳо, ҷалби мутахассисони ҷавон ба хотири пешрафти соҳа ва боз чандин нақшаҳои дигарест ки Ашраф Абдуллоев нақшаи амалӣ кардани онро дар сар дорад. маҳз ҳамин аст ки ин мутахассис ҷавон дар тасмиму ҳадафҳояш устувор асту ҳамеша навовариву ҷӯяндагиро парастиш мекунад.